Ассалому алайкум духтаро, апа ухарои меҳрубон. Ҳама каса хуш омадед ба канали мо тамошобини азиз. Имрӯз салянка тайёр кардам духтаро. Чӣ хеле ки дар навор дидестен, дега ҷӯш кардам, равғанна рехтам. Баъдан ҳами хел майда майда карда картошкаро реза кардам. Майда яъне ки кубик. Як картошкаро 4 тақсим 5 тақсим кардам. Дар навор ҳамаша нишон додагим духтаро. Барои салянкаи мо вай дар кори тамошобини азиз. Бодринг, 2 намуд колбаса, 1 ташка печёни дигариш сосиска, баъд гӯшт, пиёз, сабзӣ, бо чӣ дар кора зира, мурч. Хулос тамошобино ҳамаша дар навор нишон додагим. Баъд приловка меандозанд духтаро дар даруни ҳами вай салянка. Бисёр бамаза мешавад духтаро. Авқоти медони аҷоиб мешавад. Мазаша фаҳмонда наметавонам, лекин бениҳоят бамаза мешавад тамошобино. Чӣ хеле ки шумо дидестед духтаро дар навор хеле картошкома реза карда гирифтам. Дар ин хӯрок картошкаро ахирон меандозем. Пешаи обдозӣ картошка дохта баъд об медозем, барое ки картошкаш мулоими хушрӯ пазад. Хулос тамошобини азизи ман хел картошкаро реза кардам. Дар навор нишон додагим ҳамаи маҳсулотро чӣ хел реза карда гирифтам ва дар давоми навор ҳам нишон додагим чӣ маҳсулот дар ҳами хӯроки мо дохтем. Хоҳишмандо агар бошанд, хоҳанд хеле хӯрок тайёр карда хӯранд, рецептша дар ҳами видеои худам гузоштам духтаро. Марҳамат кунед, рецептша ай мо бигирен, тайёр кунед. Бениҳоят бамаза мешавад тамошобини азиз. Хулос навори мо давом мекунад духтарои нозанини ман. Оиди кор дар ширкати Атоми хостам имрӯз бо шумо гап занам духтаро. Дар Атоми бисёр маҳсулотҳои шифобахш дорад тамошобини азиз. Бисёр вай и сабзим духтаро, ай салати сабзигӣ мондагӣ ба холодильник монда будамаш дар авқот андохтамаш духтаро. Хулос оиди кори Атоми тамошобини азиз. Дар ширкати Атоми кор кардан мисли дигар ширкатҳо аз Атоми духтаро маҳсулотошам ами балҷамкунишам духтаро ва структура сохтаншам. Лекин ширкати Атоми якта плюси калон дорад ки дар Атоми балҳотон намесӯзад духтаро ва ширкати Атоми ҳармоҳа харид надорад тамошобини азиз. Як бор вақте ки ба ширкат омадӣ, як бор харид мекунӣ, лични балихта пур мекунӣ духтаро, дар уҷа балне пив мешава. Анава як бор ҷобаҷо мекунӣ, тамом баъдан командата сохтан мегирӣ. Тарзи сохтани командаи ҳамаи ширкати Атомира ман дар охири ҳамин навор мегузорам. Хоҳишмандо марҳамат кунед, тамошо кунед. Дар уҷа ҳамаш гуфта гузаштагиа бо забони тоҷикӣ. Хулос духтаро, кор дар ширкати Атоми бениҳоят осонай. Вақте ки ту дар ширкат регистратсия шудӣ омадӣ, як бор харид мекунӣ, як бор. Баъд фақат команда месозӣ, кори командагия духтаро, ҳамроҳи командат кор мекунӣ. Мақсад ки ба ойлик мебуроӣ, ҳамаш бисёрӣ якҷоя мешавад. Ҳамин мо дар тоҷико як гапай гуфтам шобино, мегӯям бисёрӣ якта тия сер, ятае тия сер мешӣ, ятае зана мемрӣ. Ҳамин кори ширкати Атомиам хеле бисёрӣ хубай духтаро. Ба ҳамин хотир рақамҳо дар рӯи экранай духтаро. Хоҳишмандо касоне ки мехоҳанд дар ширкати Атоми омада бо мо кор кунанд, ба рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp муроҷиат кунанд. Атоми ҳам мисли дигар ширкатҳо званиёи худша дора, ойликҳои худша дора ва бисёр чӣ мегӯянд правилои худша дора. Ҳамаш осонай ва бениҳоят дастрасай назар ба дигар ширкатҳо тамошобино. Маҳсулоти компанияи Атоми ҳамаш ами ай гиёҳҳои вай тайёр кардаштагиа фоидабахш, ҳамаш натуралния, яъне тоза, фақат гиёҳияй шифобахшай маҳсулотош. Хусусан хемохем духтаро барои касали қанду тапиши дилу бисёр касалиҳо фоида дорад. Умуман ҳамин хемохема барои ҳамаи дардҳо мардум истифода бурдестиянд. Бисёр отзывои хуб ҷамъ кардагиа тамошобино. Марҳамат кунед духтарои нозанин, дар ширкати мо омада кор кунед. Атоми ҳамаи шуморо даъват мекунам, биёен бо мо кор кунед, структураи худа созем ва муваффақтарин зани ҳамаи рӯи олам шавем тамошобини азиз. Чӣ хеле ки дар навор дидем, хеле бодрингҳоро реза кардам. Дар инҷа 2 намуд бодринг буд, бодрингҳои магазини салёни, баъд домашни салёни буд, ҳарча реза кардам духтаро. Вай хӯроки мо салёни қатъӣ мешавад, барои ҳамин номаш салянкай духтаро. Ин хӯрок асосан ман агар хато накунам хӯроки урусияй, лекин дар бисёр давлатҳо, бисёр миллатҳо истифода мебаранд, барое ки бениҳоят хӯроки бамаззаи. Духтаро, колбаса ва сосискаи ман ҳалолай
ба ҳамон хотир беташвиш комментария када хтонағам натия, барое ки бисёр вақт ҳами колбаса сосиска нишон додум, сразу комментария мекунанд ки ҳаромай хелаю хелай. ба ҳамон хотир пешакӣ гуфта гузаштам. خلاص ҳамшобинои азизи, ман оиди ширкати кор дар Атоми марҳамат кунед, дар рақамҳои рӯи экрани ман муроҷиат кунед. Ман шумода пурраги кора меомӯзонам, ба структураи худам шуморо ба кор қабул мекунам ва маркетинг плани Атомиро шумода роӣ мекунам ва духтаракое ки дар командаи ман кор мекунанд, ойликошона гирифтанд, ҳамаша шумода нишон медиҳем ки кадомиш чанқа звания дорад, чанқа ойлик гирифт духтаро ва мо дар ширкати Атоми як командаи калони гулдухтарон. Тамошобинои азиз, мо дар ширкати Атоми бисёр як командаи калони гулдухтаронем ва дар он ҷо фақат оиди кор суҳбат мекунем ва кора пурраги меомӯзонем, дастгирӣ мекунем, ҳамчун апаву хоҳар кор кардастем. Чӣ хеле ки гуфта гузаштам, дар он ҷо бисёр занҳо, бисёр апаву хоҳарои мо дар командаи мо ба ойлик буромаданд, маош мегиранд духтаро. ба ҳамон хотир ягон ҷои фанду фиребшам нестай, барое ки ҳар он касоне ки мехоҳанд кор кунанд, кор мекунанд, роҳша меёбанд. Касоне ки кор кардан намехоҳанд, наметавонанд ва ё дар бисёри ҳамаи чӣ дурӯғ метова ё номумкин метова. Ба ҳамон хотир ин хеле ақидаҳо накунед, биёен ҳамроҳи мо кор кунед духтаро. Чӣ хеле ки гуфтам, ширкати Атоми бисёр маҳсулотҳои фоидабахш дорад. Ман ҳамин зубнои пасташа духтаро ман худам гирифта истифода мебарам, бисёр хубай. ҳами дандонаи одама сап сафед мекунад духтаро, освежит мекунад, ҳама тарафа хушрӯй, ҳамаи маҳсулотҳош хушрӯй духтаро. Ҳамин чизое ки ман истифода бурдагим, ҳаваёша ном мегирам духтаро. баъд тамошобинои азиз, хулос ҳамин компания бисёр ҳамаи чизош фоидабахша, бисёр чизои ҳами фоидабахш дорад. Тамошобинои азиз, ҳамаи чизо ман хушрӯ када реза када гирифтам. навори мо давом дорад. Дар навор тарзи тайёр кардани салянка мешавад духтаро. Бо диққат бо мо бошед. Касоне ки хоҳишмандай манам хеле хӯроки салянка тайёр карда хӯрен, бисёр хӯроки бамаза мешавад. Ман имрӯз духтарои бозор гӯшт гирифтам, лекин равғану устағони холӣ доданд мада. Тамошобинои азиз, то вақте ки рӯғани мо ҷӯш шид, мо ҳамаи чизо реза када гирифтем. Баъдан аввал гӯшта дар рӯған вай кардем, жарид кардем камтарак. Баъдан баъди гӯшт духтаро пиёз, помидор, красный перец андохта ҳамаи ҳамёро хушрӯ када жарид када гирифтем. Тамошобино дар навор нишон додагим. Намҷода помидор, қатъи перецу пиёзи мо ҳастай, ҳамаша якҷоя дохта жарид мекунем. қатъи гӯшт даҳнаки дега маҳкам када ҳам тушид, ҳам жарид када мегирем. бениҳоят бамаза мешавад духтаро. чӣ хеле ки шумо дидастед, дар инҷа гӯштаю, пиёзаю вай помидору красный перецай духтаро ҳам жарид кардастам. тамошобино ҳам тушид кардастам. навори мо давом дорад духтаракои нозанин, бо мо бошед. баъд ҳамин саволҳое ки дар ватсапи ман шидагед духтаро, оиди ҳамин саволҳо як бор шумода ҷавоб додам мегзарам. тамошобино дар ватсапи мо савол барои ҳамин ННН-и вай шидагед духтаро расистгӣ гирифтан. апа хоҳарои азиз, ННН любой МФЦ мерен ё ки вай мерен, чӣ меган, пенсионный фонд меред духтаро. паспортотон қатъи шумо да ННН рост карда метиҳанд. ҳар як ҳами шаҳрванди ҳамиҷа ННН-и худша дорад. баъзе вақт одамо гум мекунанд ННН-шона, лекин вая пафтор гирифта мешавад. яъне ки ҳамун пенсионный фонд мере ё маи документи мере паспорт қатъи ва ё ҳамун номеро ННН-тона бароварда метиҳад. тамом. шумо дар куҷои ҳуҷҷат туғрӣ кардем, ба кор қабул шиден, ягон кор карден, ҳамун рақам намедонам, як рақами дурозай 12 боша, намедонам чанда боша рақаме, анам рақамҳои ННН-тон дар кор мешавад. тамом. худи коғазу вай дар бисёр ҳолатҳо дар кор намешавад. ҳамун рақамша мепурсанд. ман худам дар як ду ҷо документ рост кардам, рақамша гуфтанд медонӣ? гуфтам ҳо. ман ранги номерои телефонам сохранӣ кардагӣ будам. гуфтам корум буд чӣ духтаро, ҳозибо намедонам, лекин дар маи документи ё ки пенсионный фонд бо мегум паспортотон қатъи мере духтаро, шумо дар ННН печат када метиҳанд такроран, яъне ки ҳастаем хеле илоҷуш. хулос ҳамшобинои азизи ман, шумо чӣ хеле ки дидастед, ду намуд колбасаро реза кардагим, картошка вай ҳамаша андохтем, сабзию пиёзу помидору жарид кардем, тушид кардем ва боз ҳам жарид кардем. ҳам хеле хушрӯ када намак карда гирифтем. баъд томат ҳам андохтагим духтаро дар хӯроки мо. вай яхело бодринг салёнира дар ахир ҳамроҳи картошка медозанд, лекин ман жарид карда гирифтам. бениҳоят бамаза шид.
тамошобинон, навори мо давом дорад, бо мо бошед. баъд апау харои азизи ман, чӣ хеле ки дар бораи ширкати атомӣ ба шумо маълумот додум. Апау харо рақамҳои ман дар рӯи экранай, марҳамат кунед, дар рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед, омада ҳамроҳи ман ба структураи ман дар омада кор кунед. Духтаро, ширкати атомӣ бениҳоят ширкати хуб аст. Чӣ хеле ки гуфтум, чизҳои фоиданок дорад. Ман дар ҳамаи давоми видеом отзиви живои ҳамаи маҳсулотҳои атомиро мегузорам ки чӣ хел маҳсулотҳои фоидаовар дорад, мисли дигар ширкатҳо. ба мухотири духтаро, касоне ки мехоҳанд ки кор кунанд ва хеле чизҳои шифобахша истифода баранд, марҳамат кунед, дар рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. духтаро, биёен ҳамроҳи ман кор мекунем дар ширкати атомӣ ва орзуҳои худмонро амалӣ мекунем. духтарои нозанин, чӣ хеле ки гуфтум, командаи мо бисёр командаи калонай. дар уҷа фақат апау харои меҳрубон кор мекунанд ва маблағи пулӣ мегиранд. духтаро, чизҳои шифобахши атомиро истифода мебаранд. ба мухотир шуморам духтаро таклиф мекунам ба михели ширкати атомӣ кор кардан ва ба михели чизҳои компанияро истифода бурдан. вақте ки шумо ба ин ширкат ба кор дуромадед, шумода вай бисёр мешавад, имконият бисёр мешавад ки ҳамин маҳсулотҳои ширката шумо истифода баред, яъне ки наздиктар мешавед. вақте ки ҳамин чизошо истифода бурдед, баҳра бурдед, баъдан уже кор кардану структура сохтану дигар чизо уже худаш ҳамин хоҳиш ба шумо мебиёд. ба мухотир духтаро, хеле шанс ай даст надиҳад. манам пеш чизоро фикр намекардам, лекин вақте ки маҳсулотҳошо аввал ман истифода бурдум, баъд омада худам дар ин ширкат дуромада кор карда, қатъи ҳами апау харои меҳрубону дар ҳамин ширкат меҳнат кардистам. духтаро, чӣ хеле ки мегӯм, чизҳои шифобахш дорад. ба мухотир ба ҳамун сабаб ман ба ин ширкат дохил шудам ва шуморам таклиф мекунам. апау харо, рақамҳо дар рӯи экранай, муроҷиат кунед. ҳама вақт бо шумо дар связ ҳастам. духтаро, мо ба ин хӯроки мо намак дохтем, зира дохтем, мурч сиёҳ дохтем барои хушбӯ шиданаш ва ман зираро нағз мебинам. бисёртар дар хӯроком зира истифода мебарам. тамошобинон, навори мо давом дорад. духтаро, شب شد و باران شد، ستاره پنهان شد، دلم پریشان شد. به شاخه سروی که آشیانم بود، شکست و ویران شد. دلی تو از ما خبر نداره، شکستن دل هنر نداره. شب جدایی سحر نداره. برو که دل تنگم، برو که دستم نمک ندارد. محبت تو درک ندارد، سر منزلی ما سرک ندارد. برو که دل تنگم. جفا کردی، صبر خدا کردم، مرا رها کردی. این دل تنها را به دست تو دادم، به زیر پا کردی. به من جفا کردی، صبر خدا کردم، مرا رها کردی. این دل تنها را به دست تو دادم، به زیر پا کردی. دل تو از ما خبر نداره، شکستن دل هنر نداره. شب جدایی سحر ندارد. برو که دل تنگم،
برو که دستم نمک ندارد، محبت تو درک ندارد، سر منزل ما سرک ندارد. бонувони азиз, имрӯз ман оиди кор дар ширкати атомӣ барои шумо маълумот медиҳам. Бояд чӣ гуна мо команда созем. Маркетинг плани ширкати атомиро ҳозир барои шумо муаррифӣ мекунам. Гулдухтарони зебо, ана ин ман ҳастам. Ман регистратсия шудам. Акнун ду одама овардам. Шаҳнуза овардам. Шаҳнуза, ман ҳозир сода ва оддӣ карда мефаҳмонам. Баъдан Сарвиноза овардам. Сарвиноз, тарафи рост Шаҳнуза, правая ветка, ва тарафи чап левая ветка Сарвиноз. Тарафи росту тарафи чапа ду нафара номнавис кардам. Акнун Шаҳнуза ду нафари дигара даъват кард овард. Яъне Бибисороя овард. Бибисоро, апаи Анорби, апаи Анорби, баъдам Сарвиноз бошад. Мағфират овард. Мағфират, ва ин тараф бошад Тамано. Таманоя овард. Тамано. Ана ҳамин гуна Анорби бошад, апаи Анорби ду нафари дигара мебиёранд. Ду нафари дигара мебиёранд. Ана апаи Бибисоро бошад, боз ду нафари дигара мебиёранд. Тамано бошад, ду нафари дигара даъват мекунад. Мағфират бошадам ду нафари дигар. Ана ҳамин гуна мо команда месозем. Инҷо поён уже беохир мешавад. Бесконечность. Беохир. Бесконечность, яъне одам зиёд мешавад. Бесконечность. Ана ҳамин гуна ман дар боло мондам. Ана ҳамин хел бо тариқи сохтани команда бинарное построение мегӯянд. Одамои мо зиёд мешавад. Баъдан чӣ гуна мо бал мекунем? 300 000 бал як линиям кард, 300 000 бал линияи дигарим кард. Ва бали шахсии худам ҳам 300 000. Ман метавонам як маротиба кабинетама фаъол кунам. 10 000 бал ба уже метавонам аз ҳамин 300 000 уже командам кардагӣ ман маош гирам. Яъне мо бо кадом роҳ маош мегирем дар ширкати атомӣ? Бо тариқи сохтани команда ва бо муаррифӣ кардани маҳсулоти ширкати атомӣ. Бо ана ҳамин роҳ мо маош мегирем. Яъне мо маҳсулота муаррифӣ мекунем, маҳсулоти босифата, одамо харидорӣ мекунанд. Мо ана ҳамин гуна дар кор дар сетевой маркетинг ҳамин гуна аст. Духтарои азиз, онҳое ки то ҳол номнавис шудагӣ нестанд, марҳамат ба командаи ман номнавис шавед. Кор беҳад осон аст дар ин ширкат. Ширкати бонуфуз, ширкати беҳтарин, имкониятҳои васеъ дорад. онҳое ки то ҳол номнавис нестанд, марҳамат гулдухтарони зебо ба командаи мо. тамошобини азиз, чӣ хеле ки шумо дида апай рудоба хушрӯ када ҳами оиди кор шумода маълумот додан барои команда сохтан ва чӣ хеле кор кардан. Апай рудоба боно шумоба пурра када фаҳмондан дар навор духтаро ҳар яки мо шумоба. Ман духтаро дар командаи апай рудоба кор ва фаъолият карда истодам. Ба ҳамин хотир шуморо мехоҳам ки ба нами ширкати атомӣ даъват кунам. Бен ҳамроҳи апай рудоба як командаи калон шида кор мекунем. Апай ухарои меҳрубон, рақамҳои ман дар рӯи экран барои ҳамкори духтаро. вақте ки мо хӯроки шома кардем хӯрдем салянкара духтаро, дили ма ширинӣ кашид духтаро. Баъд кӯдакам дафтум ки чӣ мехӯрен ва ё бисёр билинчика наз мебинанд. ростига безори билинчикпазиш дагим. ба ҳамон хотир аладушки кадумшона дар хона камтар шир буд. як стакан шира гирифтум. анам хел ду дона тухмқати аладушки кардум. дар навор нишон додагим чӣ дар корай барои нами хӯроки мо. 2 дона тухм, разрихитил, ванилин, 1 стакан шир, 1 пиёла шакар ва 2 пиёла орд дар корай, 3 қошуқи калон равған. ҳамаи ҳамёра духтаро якта ба якта аралаш карда хамири аладушки тайёр кардам. агар соддара ё ки разрихитила ҳамроҳи зами 2 дона тухм ва ванилин аралаш кунем, агар разрихитили мо реаксия метиҳад духтаро ва аладушки мо лоймак шуда мепаза. дар ҳамин навор ман нишон додагим озима венчи қатӣ узбиват кардастам. чӣ хеле ки шумо дида аллакай уже реаксия дод ваи мо разрихитили мо. ҳами 2 дона тухми мо ранги нишолло бисёр шудам, хеле воздушн шуда буромад.
баъдан маҳсулоташа як-якта добавит кардам. Аввал хушрукада взбиват кардам, шакар андохтам духтаро, шакар ҳамроҳи ду дона тухму разрехетил ванилин взбиват кардам, хушро аралаш кардам, то ки шакарош об шаванд. Баъд шир андохтам духтаро, баъд орд андохтам. ҳамаша дар навор нишон додагим тамошобини азиз. ва дар охир равған андохтам, тарзи пухтанашам нишон додам духтаро. сковородкаи нав гирифтагим антипригардни барои блинчиками оладушки, равған надохта сковородкаи тазбонда хушрӯ карда ду тарафш қати сирх карда пухта гирифтам тамошобино. ҳамаша дар навор нишон додагим. хай духтарои нозанини ман, ҳаматонда рӯзи хубу тани сеҳату хонаи обод. подписатсия карданам ва лайк монданам фаромӯш накунед. ҳар як меҳнату заҳматҳои ман баҳри шумои тамошобини азизи ман. хай то наворҳои оянда дастгирии шумо пешравии мое. ба мо хотир ҳаматон дар раҳмат ки маро дастгирӣ мекунед духтаро. иншааллоҳ кором ки барор гирифт, як дурӯзада шумода як сюрпризи калон дорум. худам бениҳоят ҳамин рӯза ждат кардастам. иншааллоҳ дар наворҳои оянда шумода нишон медиҳем чӣ буд сюрпризи ман. хай духтаро то наворҳои оянда чӣ хеле ки гуфтам, ай ҳаматон миннатдорум. навора то охирша тамошо кунед. тарзи пухтани оладушки мешава, воздушни оладушки духтаро. хай شیر مهتاب گذشت، چون شیر مهتاب گذشت، شیر ماهی گشت و با دریای تذاب گذشت. عشقی اول از سرم چون شیر مهتاب گذشت، چون شیر مهتاب گذشت، گشت و با دریای تذاب گذشت. خواب‌های عاشقی خود سحر گفتم به آب، خواب‌های عاشقی خود سحر گفتم به آب. عشقی اول تشنه لب همراه خضاب گذشت، همراه خضاب گذشت. عشقی اول تشنه لب همراه خضاب گذشت. زیر دندانی
دریای تذاب گذشت. عشقی اول از سرم چون شیر مهتاب گذشت، چون شیر مهتاب گذشت. شیر ماهی گشت و با دریای تذاب گذشت. تو جستم وفاداری، گذشت عمرم بسد خاری.